салом алейкум дӯстони азиз, Умар Азиф ҳастам, духтур, директори клиникаи Евромед. Як навор хостем барои шабакаи китобхон омода созем дар бораи 4 китобе ки шахсан худи ман мутолиа кардам ва барои шумо низ тавсия медиҳам. Аз сабабе ки мо духтур ҳастем дӯстони азиз, албатта китобҳое ки мо барои шумо тавсия медиҳам албатта каме рабт ба ин соҳа дорад, баъзеаш зиёдтар рабт дорад, вале шумо духтур набошед ҳам метавонед онҳоро мутолиа кунед ва барои худ ягон чиз гиред. Хуб, якум китобе ки барои ман бениҳоят писанд аст, ин китоби Антон Чехов ҳуҷраи рақами 6 оиди сардухтури як беморхонае нақл мекунад ки як рӯз ба шуъбаи бемориҳои рӯҳӣ меравад ва он ҷо бо як беморе бо номи Иван Громов шинос мешавад ки пас аз суҳбати ошкоро ва философӣ худаш дар рӯҳан солим будани худаш шубҳа мекунад. Пас аз мутолиаи ин китоб шумо мефаҳмед ки байни солимӣ, яъне солим ва носолим будани шахс аз нигоҳи рӯҳӣ пардаи бениҳоят тунук аст ва чӣ гуна ҷомеа онро муайян мекунад. Дуюм китобе ки ба ман писанд аст, китоби Поп Брок аст, қаллоб. Оиди марде суҳбат меравад ки духтур набуда, ягон ҷо таҳсил накардааст, худро духтур эълон мекунад ва барои тавбати қувваи мардон ва шаҳвати мард дар мояи мардон мояи ба қавле таккаро яъне дохил мекунад ва ин духтур дар нохунак тавонист чандин ҳазор мардонро ба доми фиреби худ кашад ва мутаассифона то ҳанӯз ҳастанд мардоне ки ба ҳамин гуна эълонҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ яъне бисёр паҳн мешавад бовар мекунанд ва барои баъзе ба қавле доруҳое ки инам дар нохунак гӯем барои тавбати мардон аст аз он чизо харидорӣ мекунанд ва фиреб мехӯранд. Сеюм китоб дӯстони азиз, китоб бо номи дарднок аст, таърихи духтуре аст ки дар қуллаи муваффақияти касбӣ аз ин соҳа рафт. Дафтари хотиравии духтур Адам Кей аст ки дар ин китоб дар бораи кори худ нақл мекунад, ҳодисаҳои бениҳоят ҷолиб ҳастанд ва инчунин дар бораи камбудиҳои соҳаи тиб дар Бритонияи Кабир мегӯяд. Бисёриҳо соҳаи моро, соҳаи тандурустиро дар Тоҷикистон танқид мекунанд, вале бовар кунед дар давлатҳои аврупоӣ низ камбудиҳо бениҳоят зиёд ҳастанд ва ин духтур аз ин камбудиҳо яъне суҳбат мекунад ва ин камбудиҳо ва як ҳодисаи гӯем навқадар хуб сабаб мешавад ки Адам Кей аз соҳаи духтурӣ меравад. Китоби ҷолиб аст, барои шумо писанд меояд. Чорум китобе ки барои ман бениҳоят писанд аст, китоби таърихи қаллобӣ аст. Ин Лидия Канг аст, яъне автораш. Бениҳоят китоби ҷолиб аст. Дар ин китоб дар бораи роҳҳои тавбати бемориҳои дар замонҳои қадим, яъне онҳо чӣ гуна тавбат мешуданд суҳбат меравад. Тавбати бемории сифлис ё ин ки асаб бо симоб, тавбати қувваи мардон бо қувваи барқ ки ба узви таносул мегузоштанд ва инчунин тавбати сулфаи кӯдакон ва калонсолон бо истифодаи героин аз ширкати Байери олмонӣ. оқибат яъне истифодаи героин сабаб мешавад ки чандин ҳазор нафар яъне ба қавли нашаманд мешаванд ва вобаста аз ин чиз мешаванд ва ногуфта намонад ки ширкати Байер то ҳанӯз фаъолият мекунад. Ин китоб бениҳоят китоби ҷолиб аст ва барои шахсоне аст ки мехоҳанд савияи дониши худро яъне ҷамъобинии худро, маърифати тиббии худро баланд кунанд. Ва албатта китобҳои ҷолиб бениҳоят зиёд ҳастанд ва ин 4 китобе ки ман барои шумо тавсия додам барои ман шахсан писанд омад ва аз ҳама хубаш он китобҳои оммафаҳм ҳастанд, яъне шарт нест ки шумо ҳатман бояд духтур бошед ва онҳоро фаҳмед. Метавонед мутолиа кунед ва барои худ ягон чиз гиред. Худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед.